Раҳим Продакшн. Бухуя алаф ма савза буху ранги ма трам охи ғами зан гирифтай трам. Муҳтарам қош чӣ қановид кадеста боша? Меги ранги ма зиқ боша, е? Чӣ нигоҳ дорӣ ухели ухели? Мезанам дам хегу? Ухели мара нигоҳ накун. Агар оли ма зан нагирифтум, ту сабил монданам мекшам, ам говчаронӣ халос мешидум. Ту ку бояд дадри деги оши туи ма мепухтӣ. Не ки ина ма зан нагирифтум, ту ҷон та кач када хурда гашта. Муҳтарам қош. Чӣ меги ту трам безор карди мане ки? Чо кади та қош қавақи хид қати қош қавақи гов дандохтаги аями сигизаштум новид када хови. Ту да фарқи чи охи ами гови хид ман хидм ҷанг када мешинам. Чи таги ҷо медони дар дили ки чи дардай? Хавхи дарди дита бугу сабук ша. Сабук ша. Ранге ки ягон кор када метониста боши ба. Чи ба небратан? Габза. Ҳаллиш мекунӣ. Медони чи сайёра? Ҳа. Ман як дард дорум. Ӯ чи дард? Мара зан додани бидан хонагиҳо 10 сари сол интизор будум ки мепурсанд ки бачаам нари ё мода. Э бара ус дафша. Баъд хулоса ҳамин сол пурсиданд ки бачаам мақсад ки зан мегирӣ, хайрат ақл пайдо кардан. Неким бо як гапи дига иҷа як афсусӣ шида. Чӣ? Ин ҳамин мара занте бидан, қалина набуда, акон ваъда додан, акон Россиянда ку. Ваъда додан ки на қалина мо рӯй мекунем, ғамша нахӯ додарҷон. Ҳамин ба умеди қалин будум ки як шабра балозадаи коронавирусай, коронавирусай наум биромад. Дига ҳама коро вай шид, мардум инау карантинай, қавраям тарих карданшон, пул ҳамун карантин киши, кор нест, кор нест, пул нест. Ба зангири ман матмник. Хаба барои ҳамин зиқ шидӣ? Ке зиқ нашам. Дар даст мо як тим пучак нест, при қанда натем духтардор, якҷо духтар мета безан гаштам, ба зиқ нашам. Барои ҳамин қа зиқ шидӣ қош? Ба зиқ намешам агане. О зиқ наша, я иснам назар кохи, духтарои беқалине. Чӣ? Ту чӣ? Чӣ гуфтанӣ ки ма тара бигирам? Чо кадай мора? Чӣ хе чо кадай? Сайёраҷон, ту ма хафа наша, чӣ хе чо кадай? Ту просто як бор биё аз ҷои ман хид табин чӣ хелӣ? Чӣ хелиам? Ранги Саша Москваи. Чӣ? О! Раҳим Продакшн. Зиндагӣ чунине, фаҳмиданаш чӣ қине, ишқу ғамуам ту ба дил хона нишине. Дар бузургит бумбурум худованде ин баҳори гулои шукуфтагиро бид. Ин ҳаки нигаҳ кида. Дар тақдир дар куҷое ки наистондагӣ боша. Ман ай хаде ки се маҳалла поён ман хестам анамҷо омадам, мегӯям ки дар инҷа духтараки соза сироғи ҳами духтар. Ягон каса бо пурсидан дар кор. Ягон каса хайр боме. Салом алейкум. Салом алейкум. Мегӯм ки бародар худат нӯшидагӣ? А? Не? Камтар барои саломатӣ бардоштагим. Барои саломатит бардоштагӣ? Сенже ҷуда? Ушка ака. Бахшиш, ман шуморо нороҳат кардан намехоҳам. Ман ҳей се маҳалла поёнам. Қишлоқи поён. Мара ҳамиҷа роҳӣ кардан, ростига ман зангирам, гуфтам ки ҳамиҷа як духтарак бениҳоят духтараки хубу меҳрубон гуфтан, ҳамиҷа адрес додан, ҳам духтарака ман бояд як бор бибинам. Хонаи ҳамо дар куҷо боша ака? Зангирӣ? Зангири ки боши ҷура? Зангири ки боши? Хона алди? Баъд инам боғ хона алди? Ҳамҷода як духтари башу ҳаста. Духтари лағза. Неки этётки. Неки сах этётки ки сахшон газанда нағзата бу. Манам хизбу. Сарта ҷама хӯра. Ама решка, ама. Давай зап, дей пук дей. ҳози мерам анами алафои баҳор кати як оши тупа мекунам кати хонагиё мехӯриму иншолло ба баҳори дигара мора бурас. Фалак гар фалак садхонаю вайрона карди. Фикри ман ама духтан ами духтан. Салом алейкум. Духтари хола тарсидӣ? Ваалайкум ассалом. Бахшиш духтари хола, ман ҳей маҳал се маҳалла поёнум. Қишлоқи поёнум ман. Мара адрес додан гуфтанам ҷида духтараки нағз аста. Рости гап зангирам. Ягон чи камбудӣ надорум. Боғ дорем хона монда. Боғи калон дорем, мева, хурмо, нок, себ, анор, ангур, шафтолу. Гов дорем, мол дорем, чака, ҷирғот, маска, мошин, магазин, тамоми чӣ дорем. Фақат як занаки соз гуфтастам, гуфтам ки агар адреса додам, гуфтам хеле хата дидам бо хела духтари шукуфтагӣ буда, гуфтам агар розӣ бошӣ падар модарро осақҳои роӣ кунам. Бешӯхӣ меге? Ҳамин чизоро доре? Ай ҳуқуқи жангир ман. Ҳами боғу моғ ҳама чӣ доре шумо? Ҳама чӣ дорам. Шумо ну бошам ҳамиҷи 5 минут бестен, ман мерам шавҳарму мепурсам миём, меша? Шавҳар ту итто астағфируллоҳ. Май зана гӯш кун. Эй! Май занаке. Хайна келаши туи монамаке кам-кам тоқаи содана ёд бигир, ки ман амром кор кунам. Зиндагиро бинем. Чӣ гуфтӣ? Ман амрам як пай кор бошам, гӯш кун зана. То ман омадана чӣ кунам? Як гӯшбурёни қазиқча кумайли? Май хай. Май занак! Майли! Барарико. Майли, май, бля, чӣ намешавад? Бора бидем кани. Гӯшбурён нарам дада, гӯшбурёна! Бисмилла. О, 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 бе, бе, бе. Аҳ, ин бӯи гӯшбирён паз боше ё бӯи гӯшбирён? Аҳ, бӯи бамаза. Аҳ, ина ила бихав. Чӣ хел занҷон? Нағзи, мемурам. А худ тӯ шид гӯшбирён? Шид, тамом, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Биё ҳадаки ки ганда гишнаем. Мардакҷон, 2 минут так шумо шинед, ноно шикаста гирем, ман овқота мегирем, мебиёрам. Эй, майли, майли, 2 минут ҳанга пай. Ба ҳазурон не ки ҳадаки ки ганда гишнаем. Се. Зана? Оматас, саҳар гӯшбирён заказ кардам рафтам. Ту мада о папа варди, чӣ варди? Ҳеҷ гап не, мардакҷон. О чӣ хеле ҳеҷ гап не? Ман ҳам дар вақташ ба шумо гуфта будам, ку чалла гӯшвори тилло биёре. Лекин шумо ба ман бижутерия оварде. Чӣ? Раҳим Продакшн. Ассалому Салому дуруди бепоён ба кулли подписчикони канали Раҳим Про. Ба ҳамаи шумо муваффақият, сарбаландӣ таманно мекунем ва барои шумо ногуфта намонад, ки, бародарони азиз, аз ҳамин рӯз иборатан бо Раҳим Про мо ҳамкориро сар кардем ва ҳаррӯза, ҳар рӯз маводҳои нав шумо метавонед аз канали Раҳим Про, Раҳим Продакшн, Мугамбо ТЖ тамошо кунед, ҳаловат баред. Ҳеҷ гоҳ аз лабонатон ханда дур набошад. Худо умри дарози пурбаракат ба ҳамаи шумо насибу рӯзӣ бигардонад.